ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳафтум дарвоза, бозори нав, рияди диюм. меёин амҷода ҳастай омодай мехоҳед чиёи нежненький барои духтарои нежненький, як двойкаҳои турецкии омагия, ина марҳамат остинош, фирмаш инақа Miss Lady. Фирмаш Miss Lady, дута кисачаш будааст. ина марҳамат айбараш банд дорад. ина марҳамат ин туникачашам чӣ дорад? Кисачаш будааст 100%. ина касе ки мехоҳад чӣ кардан дута расидкаш аст, ё без размер меян. ям чизи новинкае ки дар бозор омадай, ина меян марҳамат. касе ки харидор ҳастай, мо номерои телефона мемонем. ина шумо бибинед ки чӣ хел ё пасонанд. ё имена барои одамое ки нами аккуратни ё ғафс нестанд, средний. Пад наметана? ина марҳамат ё пад наметана, чӣ хеле ки фурӯшанда гап зад, ё пад наметиҳанд. марҳамат касе ки харидор бошад, ина марҳамат занг зананд, мо доставка мекунем. инҷа марҳамат бо якта дига платья дига новинкае, то размери 50-ра дора, то размери 50-ра ҳастай. И моделаш бо полни дигаай, Wi-Fi мегӯяд, Wi-Fi ва нархаш 170 сомон. ё айнаҷаш бо чӣ мешаванд? Моделои наванд, айнаи барш хеле ростакӣ намерава, фақат баракӣ мерава. хайра намекушоем, агар дар кор бошам мо камтара шумо ёрдам метиҳем бубинед. инам хел ё боло поён мешаванд. моделошон ҳамаи хелияй то размери 50-ра дора, ай 46 то 50-ра дора. материалш вилибетай, нархш 170 сомон, қати пурчашай ё пурчашон қати. ина марҳамат касе ки доставка мехоҳад, мо доставка дорем. штошам ҳамаи хел зури зурон. ина ма айдур мегирам. иҷай одам бисёра намешава айдур гирифта сиёнка кардан. барои ҳамин шумо бибинед ки чанқа зурани. ина марҳамат касе доставка мехоҳад, мо доставка дорем. анам хел ина ма айдур мегирам, деҳа фасонам ё ҷойбуд.